Дӯстони азиз, салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Чӣ хеле ки ваъда додем, алҳамдулиллоҳ. Ҳай, онҷа арӯс омадааст қадиша. Имконияти иҷозати мақсад ай пеш нишон дода надорем, барое ки ин кори хуб нест. Хоҳармона дар интернет нишон дода. Алҳамдулиллоҳ ки хайр омадем. Мисли ҳама вақта. Ин Суробҷонай. Мақсад як сайр гашту нишон бидем. Барои чӣ мегӯянд? Чӣ мемонад? Фақат ин рӯзо ёдоварӣ мемонад. Инсон дар ҳаёт чӣ мегӯянд? Як зан мегирад, хеле буд се зан мегирад, неки бо ҳам якумаш ҳамин хелада ёдовариш ҳама вақт, яъне корое ки мекунӣ, хушбахтие ки қати ҳамсари мақсад ҳамсари ҳаёт ки мекунӣ, иншоаллоҳ ҳама вақт якҷоя мемонад. Ба он хотир дуогӯ бошед дар ҳаққи то ду навҷавон то пешу биёрум. Ҳозир пешу биёрма. О, бисмилла. О, бисмилла. Як бой. Короче, ин ҳами хелда. Охир дуогӯ боше. Ва бо мо далш мерем. Ку далш чӣ гапа? Ин як бародарму шогирди мо Иззатло. Шогирди мо Иззатло ай. Рақамоша дар ҳамин рӯи телефон мемонам, иншоаллоҳ, дар рӯи ҳамин видео мемонам. Метунед занг бизанед барои тӯй, барои мақсад маъракаҳо, метунед иншоаллоҳ ба сифати аъло камера, ҳамаи монтаж пантажа мекунӣ, ё? Ҳамаша бо сифати аъло иншоаллоҳ мекунам. Ҳай навҷавонҳоро ҳам дуртарак нишон тем басай. Дӯстони азиз, ҳамаи мардум дар корабль суворӣ мераванд. Як учрадай. Намедонам учради мо кадомаш мераса ҳоли. Хуб, хуб, қориёи мо дар он ҷо истодаги. Як ҳама телефона дар дастшу замона замона телефон шуда. Не мужикон. Чӣ ждём? Бо хто нигоҳ дор, шумо билетҳоро бигиред. Чанд касан? Охи нах, як дунёан. 10 касем, 15 касем, 20 касем. Красавчик, обращайтесь. Ина хулоса баъд инам хел омадем. Ина қориам ҷа. Ака Бобоҷон же есть красавчик. Вот смотрите, машаллах. Бомбический. Обращайтесь. Все пришли. Усмон чӣ гуфтани барои подписчикамон? Подписать. Дӯстони азиз, алҳамдулиллоҳ, хайна. Мо гуфтем кампиро беда корабль сувор шудем қати шаҳр арӯс. Ин Москва. Дуогӯ бошед дӯстони азиз. Ин ҳамин хеле атмосфера, мардум шиштагӣ. Ҳай гуфтиам гапҳо ки камакак ором кардем асабои шаҳр арӯса ки чанд рӯзи нагрузка дар сар шу. Ба он хотир дуогӯ бошед даҳқ шу. Аки шавай мо видеора саҳарӣ мепардем иншоаллоҳ, тамошо кунед, дуогӯ бошед. Ҳаракат кунед, дар ҳаёту қадами сума нагиред, гоҳ-гоҳ истироҳатам хуб ай иншоаллоҳ. Боқи дар амони Худо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ.